салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнафас. Ма администратори чие короче хеле бигем ки ами соҳиби ҳамин канал да. Администратор мешавад чӣ мешавам хеле короче. Агар кадоме агар дар ҳамин WhatsApp ман бисёр навишта карда, агар мисоли гап иждод кунам, тоқат кунам мешавад. Ҳозир SMS-о бисёри бадай. Ҳозир ман аяла хондаистам, тамом нашидастам. Дар ҳамуҷа ҳозир ҳинами видеоро ҳозир ман шав запс дорум. Ҳозир шава уже ман ин кор омадагим бефараем. Уже ман ҳозир мехонам як ҳамин зур бихонам як 20-таша ё ками 25-та ҷавоб метавам. Ай ҳама поён да. Мисол гап кадоме ки якум навишта кардаги ҳамуро ай ҳама поён ман хонда тараф боло мерам. SMS-о бисёра аквари хай хондан дар кор да. Мисоли гап ҳамин бега ман ин ҳозир успет кардам. Я 25 бояд ман бихонам. Барои ҳамин қадар ай ҳама хоҳиш карда мешавад ки кадоме агар дар мо навишта кардаги боша ҳамура мисоли гап чӣ накунем, бо димбора нанависем, илтимос хоҳиш мекунем. Ҳамун чизе ки навишта кардагин тоқат кунем, иждод кунем. Мо ай поён хонда тарафи боло рафтастем. Мо ҳатман мехонем. SMS-ои шуморо фақат интизор шавем. Ва касоне ки бисёр SMS навишта кардаган биги ира эълон ку, мисоли гап биги ира ихе ку, аз ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад ки касе агар навишта карда бошад тоқат кунед, интизор шавед, мерояд ҳамун видео, ҳамун чизе ки равон кардагин мерояд. Фақат шумо тоқат кунед. Агар шумо саросимаи бад бошед, мисоли гап саросимаи бад бошед, ман тез эълон карда наметавонам. Ина пешакӣ мегӯям ки ман кори саросимагиро дӯст намедорам бародаро. Барои ҳамин қадар иҷа мисоли гап ман кай ки бекор шавам ҳамин корро мекунам. Ман бекор ки набошам, ман чӣ ман бигирам видео кунам, монтаж мекунӣ, запис мекунӣ, мисоли гап хеле вақт мерава. Барои ҳамин қадар аз ҳама хоҳиш карда мешавад ки касе агар навишта кардаги боша агар дубора нанависем, мо ҳатман SMS-ои шуморо мо мехонем. Агар кадоме саросимаи бад бошад, каналҳо бисёр ҳастанд. Дар воё мисоли гап ман адресша метавонам уна бирен дар ҳамон эълон кунем. Касе агар дастгирӣ кардан мехоҳад моро, ҳатман дар ҳамин видео лайк монед ва фикротонро дар поёни видео бинависед. Агар битонед видеоро дар якҷо поделиться кунед. Агар ки натонед ихтиёртон. Видеои нав интизор шавед. Видеои нав ҳатман мерояд. Фикротон дар поёни видео бинависед. Шумо чӣ фикр доред оиди ҳамин гап, оиди ҳамин чап. Хай бардаро, ҳама каса саломат бошед. Аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. Хай дӯстон, то видеои оянда. Хай.